Имрӯз 4 май аст ва сархати рӯйдодҳост манзури шумо. Салом, дӯстони азиз, бо умеди рӯзи бобарори ҳар якатон. Дар чанд дақиқаи дигар аз он суҳбат мекунем, ки президенти Тоҷикистон раиси ҷумҳури Туркияро барои анҷоми сафари расмӣ ба Душанбе даъват кард. Дар ҳоле ки 156 фарди мулкӣ аз Азовстал ба Запорожье расидааст, нирӯҳои Русия оташборони паноҳгоҳи сарбозони украинӣ дар Мариуполро аз сар гирифт. Мақомоти тоҷик мегӯянд, соли ҷорӣ садҳо тан аз муҳоҷирони бозгашта барои кор муроҷиат намуданд. Хабарҳои дигарро низ дорем. Маркази обу ҳавошиносӣ пешгӯӣ мекунад, ки то 6 май дар Тоҷикистон ҳавои номусоид боқӣ монда, тундбод, боридани борони сахту жола дар назар аст. Дар ноҳияҳои кӯҳдоману кӯҳистони тобеи ҷумҳурӣ ва вилоятҳои Суғду Хатлон дар ин рӯзҳо вазидани бодҳои тӯфонӣ пешбинӣ шуда, интизор меравад селу тармафароӣ ва сангрезӣ зиёд шавад. Ҳамчунин эҳтимоли болоравии сатҳи оби рудхонаҳо вуҷуд дорад. Барои ҷилавгирӣ аз ҳама гуна фалокат сокинонро мебояд чораҳои бехатариро қатъиян риоя кунанд. Рӯзи 3 май беш аз 150 фарди мулкӣ, ки аз корхонаи тавлиди пӯлоди шаҳри Мариупол Азовстал берун шуда буданд, ба шаҳри Запорожье интиқол ёфтанд. Дар ин байн нирӯҳои Русия оташборони Азовсталро аз сар гирифтанд ва раванди ихроҷи афроди мулкӣ аз корхонаи пӯлод қатъ шуд. Муовини сарвазири Украина Ирина Верещук мегӯяд, дар таххонаҳои Азовстал садҳо нафари дигар, аз ҷумла занону кӯдакон ва мардуми солхӯрда, боқӣ мондааст. Дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид Антонио Гутерреш изҳори умед кардааст, ки оташбаси башарӣ барои берун кашидани мардуми мулкӣ аз Мариупол такрор хоҳад шуд. Донишҷӯёни чанд донишгоҳи Тоҷикистон шикоят доранд, ки аз онҳо зери фишори мақомот аризаву имзо гирифта мешавад, то имтиҳонҳои хатмро пеш аз муҳлат супурда, ба хидмати ҳарбӣ раванд. Чунин шикоят пас аз он садо дод, ки Вазорати маориф ва илми Тоҷикистон аз донишгоҳҳо хост, имтиҳони хоҳишмандони хидмати ҳарбӣ қабл аз муҳлат гирифта шавад. Дар ин мавзӯъ дар барномаи Ахбори Озодӣ гузориши таҳлилӣ дар назар гирифта шудааст. Дар барномаи имрӯз ҳамчунин аз сарнавишти як сокини ноҳияи Фархор қисса хоҳем кард, ки бо кӯдаконаш дар кӯча мондааст. Модари панҷ фарзанд, ки дар як кунҷи автобазаи собиқи рақами 2 зиндагӣ мекард, аз охирин сарпаноҳаш маҳрум шуда, ҳоло рӯзашро дар хонаи наздикон ва бо кӯмакталабӣ дар дари масҷидҳо мегузаронад. Дирӯз дар як суҳбати телефонӣ президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон Раҷаб Таиб Эрдуғон, раиси ҷумҳури Туркияро, барои анҷоми сафари расмӣ ба Душанбе даъват кардааст. Ба навиштаи хадамоти матбуоти раиси ҷумҳури Тоҷикистон, раҳбарони ду давлат ҳамкориҳои гуногуни тарафайн ва масъалаҳои мубрами байналмилаливу минтақавӣ мубодилаи афкор карданд. Туркия дар рафъи мушкилоти минтақавӣ нақши муҳим касб кардааст. Ахиран расонаҳои Қирғизистон хабар доданд, ки Тоҷикистон аз Туркия ҳавопаймои бидуни сарнишини Байрақтар харидорӣ кардааст. Баъдан ҳукумати Қирғизистон ин хабарро беасос номид. Анқара шарики муҳими иқтисодии Душанбе боқӣ мемонад. Гардиши молу коло дар замони бемории ҳамагири COVID-19 байни ин кишварҳо аз марзи 700 миллион доллар боло рафта буд. Дар солҳои баъдӣ ин нишондод поин омад ва дар соли 2020 ба 323 миллион доллар расид. Вазорати меҳнат ва муҳоҷирати Тоҷикистон дар суҳбат бо Азия Плюс гуфтааст, дар 3 моҳи аввали соли ҷорӣ ба хадамоти шуғли аҳолии вазорат беш аз 1500 муҳоҷири меҳнатие, ки ба ватан баргаштанд, барои пайдо кардани шуғл муроҷиат намуданд. Аз ин миён 1373 нафару мардон ва 159 нафарро занон ташкил медиҳанд. Ба қавли манбаъ, бо кӯмаки онҳо 81 нафар бо кор таъмин шудаву 72 каси дигар ба касбомӯзӣ ҷалб гардиданд. Ин ҳам дар ҳолест, ки тибқи омори расмӣ шумораи муҳоҷирони бозгашта аз Русия дар соли ҷорӣ беш аз 60 ҳазор нафарро ташкил медиҳад. Ин рақам нисбати ҳамин давраи соли гузашта бештар мебошад. Дар Тоҷикистон пайваста мақомот ярмаркаҳои ҷойҳои холии кор ташкил мекунанд, аммо аксарият бинобар камии маош таваҷҷӯҳ ба ин гуна ярмаркаҳо надоранд. Тибқи мушоҳидаҳо, гурӯҳе аз муҳоҷирони бозгашта рӯзии худро дар мардикорбозорҳои кишвар пайдо мекунанд. Бинандагони азиз, дар ин рӯзҳо саволҳои шумо оиди ба расмият даровардани визаи Амрико дар Душанбе зиёд шудааст. Бояд гуфт, то кунун шаҳрвандони Тоҷикистон ва барандагони грин-корт барои ба расмият даровардани визаҳояшон ба шаҳри Алматои Қазоқистон парвоз мекарданд, ки албатта хароҷоти зиёдро талаб мекард. Сафорати Амрико дар Тоҷикистон эълон кард, ки аз 4 октябри имсол аъзои оилаи шаҳрвандони Амрико, сокинони доимии он кишвар, инчунин ғолибони лотареяи грин-карт 2023 барои сафар ба Қазоқистон зарурат нахоҳанд дошт. Барои равшанӣ андохтан ба ин мавзӯъ ҳамкорони мо бо консули Амрико дар Тоҷикистон суҳбат карданд, ки метавонед 3 соат баъд дар барномаи Ахбори Озодӣ тамошо кунед. Эҳтимол меравад, ки Қазоқистон аз соли 2024 содироти газ ба кишварҳои дигарро қатъ кунад. Дар ин маврид хабаргузориҳои қазоқӣ аз қавли вазири энержии он кишвар Болат Акучалов иттилоъ доданд. Мақомдори қазоқ дар суҳбат бо рӯзноманигорон гуфтааст, талабот ба истифодаи газ дар дохили Қазоқистон меафзояд, вале истихроҷи он зиёд намешавад. Бинобар ин онҳо маҷбуранд, ки содиротро кам намуда то 2 сол баъд ба сифр расонанд. Инам дар ҳолест, ки Тоҷикистон гази моеъро асосан аз ҳамин кишвар мехарад. Дар маҷмӯъ дар соли гузашта Тоҷикистон 410 000 тонна ин нави маводи сӯхтро ба кишвар овард, ки 360 000 тоннаш ба Қазоқистон рост меояд. Дӯстони меҳрубон, ҳоло нигоҳе меандозем ба қурби асъори хориҷӣ дар Тоҷикистон. Тибқи нишондоди Бонки Миллӣ, имрӯз 4 май низ 1000 рубл 160 сомонӣ аст. 1 доллар 12 сомониву 49 дирам ва 1 евро 13 сомониву 17 дирам мебошад. Бинандагони гиромӣ, соати 16 бо вақти Душанбе ва 14 бо вақти Москав ман ба студия бармегардам, зеро фурсати нашри Ахбори Озодӣ аст. Умедворам, дар он барнома низ моро ҳамроҳӣ хоҳед кард. Хайру хуш намекунед.